iPhone 16 Pro Max дорои дисплеи 6.9 дюйм аст. Экрани он равшантар аст ва бо тарҳи борики худ таҷрибаи беҳтари визуалиро пешниҳод мекунад. Корпус аз титан сохта шудааст. Камераҳо. Модели Pro Max 48 мегапиксели камераи асосӣ бо сенсори нав ва режими микросуратгирӣ дорад. Инчунин пачкратии зум бори аввал барои iPhone дар модели калонтар дастрас шудааст. Аммо навсозии каме дар сифати аксҳо махсусан шабона нисбат ба iPhone 15 Pro Max мушоҳида мешавад. Продуктивӣ ва чипсет. Бо чипи A18 Pro телефон барои бозӣ ё куркати вазнин хеле мувофиқ аст. Аммо барои корбарони ҳаррӯза тағйироти калон дар самаранокии назаррас нест. Инчунин дастгирии хусусиятҳои Apple Intelligence ба версияи навтарини iOS баста шуда. Сабти видео ва садо. Системаи сабти видео дастгирии чандин каналҳои садоро илова кардааст, ки ҳангоми таҳрир имконоти васеъ медиҳад. Форматҳои хелф барои аксҳо ва сабти 4К барои видеоҳо дастрасанд. iPhone 16 Pro Max дорои батареяи баланд аст, ки онро имкон медиҳад як рӯз бо истифодаи фаъол кор кунад. Он инчунин технологияи навтарин барои барқдиҳии зуд ва бехатарии бесимро дастгирӣ мекунад. Телефон бо Wi-Fi ва 5G муҷаҳҳаз шудааст, ки суръати баландтарини интернетро пешниҳод кунад. Системаи амниятӣ ва Face ID. Face ID дар ин модел бо сенсори навбатӣ такмил ёфтааст, ки онро зудтар ва боэътимодтар мегардонад, ҳатто дар равшании паст. Натиҷа iPhone 16 Pro Max як модели пурқуввату мукаммал аст. Аммо барои онҳое ки iPhone 15 Pro Max истифода мебаранд, он тағйироти асосӣ пешниҳод намекунад. Агар шумо технологияи пешрафтаро дӯст доред, ин телефон метавонад интихоби олӣ бошад.